салом алейкум бародаро, марҳамат. Автобус санаи 14 март. бародарҷонон, метавонед дар номери рекламада зарани занг бизанед, ҷои худтон занг кунед. ба самти Курган, Тюймен, Екатеринбург, Челябинский, Перм. бародарҷонон, ҳатман дар тамос шуда ҷои худтон занг кунед. Сарбуланд, Хонаобод, ҳар ҷое бошен, зинда саломат бошен. бародарҷонон, автобусар бинен, роҳат, комфорт. бародарҷонон, ҳатман занг бизанед. хоб баъзе уражая мебаратонам бародарҷонон. худованд ҳаматани гардон боша. Автобус фул комплектация комфорт. моҳи шарифи рамазон ҳаматан муборак шавад. борам боша, иншааллоҳ мебарем. худованд ҳаматани гардон боша.